дар зери банди дуюм калима савм ва ё рӯза чӣ гунае ки онро аз арабӣ тарҷума мекунанд аст. метавонед ба мо равшанӣ андозед ки маънои аслии ин калима савм яъне рӯза дар чист? савм ин калимаи арабӣ дар шакли танҳо мебошад. сиём бошад дар шакли ҷамъ. савм ва ё сиём аз калимаи арабӣ сома гирифта шудааст ки маънои парҳез кардан ё иродаи рад кардан аз ягон чизи маъмулӣ хоҳ хӯрдан, нӯшидан ва ё муошират бошадро дорад. шахсе ки савмро ирода мекунад ва ё ин ки иҷрои ин амалҳоро рад карда худдорӣ мекунад, ас-соим номида мешавад. Ин калима дар Қуръон дар сураи Марьям таҳти рақами 19 ояти 26 айнан ҳамин калима оварда шудааст. Замоне ки фаришта ба Марьям модари Исо хитоб мекунад. Агар шумо ин оятро хонед, чунин гуфта шудааст: ман ба парҳезгорӣ ва ё худдорӣ назди Аллоҳи раҳмон назр кардаам. аммо дар ин маврид калимаи савм ё рӯза ба маънои парҳез аз ғизо ва об нест, балки худдорӣ аз муошират ва гуфтор аст. зеро мазмуни ин оятро агар назар карда ба ояти қаблӣ баргардем, дар Қуръон сураи Марьям ояти 25 омадааст ки Аллоҳ ба Марьям фармуд: ва танаи нахлро ба тарафи худ такон бидеҳ, то хурмои тоза бар ту фурӯ резад. дар ояти навбатӣ бошад, гуфта шудааст: пас бихӯр ва бинӯш. идома: ва агар ҳар як аз мардумро дидӣ, бо ишора бигӯ: ман ба парҳезгорӣ ва ё худдорӣ назди Аллоҳи раҳмон назр кардам ва имрӯз бо ҳеҷ инсоне сухан нахоҳам гуфт. чун инҷо аз парҳез ва худдорӣ кардан аз суханронӣ гап меравад, ки калимаи савм истифода шудааст, яъне худдорӣ аз муошират ва ягон гапе задан. аммо калимаи савм дар истилоҳи исломӣ, дар шариати ислом ба шахсе дахл дорад, ки маросими ибодатро бо нияти холис танҳо барои Аллоҳ анҷом медиҳад. яъне ин шахс парҳез мекунад аз ғизо, об ва умуман хӯрок, инчунин аз алоқаи ҷинсӣ ва ё худризоӣ, ки дар натиҷаи ҳавасмандии ҷинсӣ ба амал меояд. хулоса, калимаи савм аз нигоҳи ислом ба шахсе дахл дорад, ки парҳез мекунад аз ҳар он чизе ки рӯзаашро мешиканад. мо дар бораи хӯрдан гуфта истодаем, ки хоҳ аз даҳон бошад, хоҳ бинӣ, нӯшидани ҳама намуди нӯшокиҳо, хоҳ оби оддӣ бошад ва ё шир, ва ё афшураҳои мевагӣ, ки тариқи даҳон ё бинӣ истеъмол карда шаванд, ва бо ҳар гуна хӯрокворӣ таъмин намудани организм сарфи назар аз манбааш. инчунин худдорӣ аз алоқаи ҷинсӣ, яъне ин назорат кардан аз болои меъда ва узвҳои ҷинсӣ. ин мавқеъ аз дидгоҳи ислом аст ва ин мафҳуми умумӣ мебошад. ҳамзамон бояд дарк кард, ки чунин мавқеъ танҳо бо худдорӣ аз меъда ё узвҳои ҷинсӣ аз ҳар он чизе ки метавонад рӯзаро мешиканад маҳдуд бошад. дар баробари парҳез кардани меъда ва узвҳои ҷинсӣ, парҳези забон, чашм, гӯш ва тамоми узвҳои баданро бояд баррасӣ кард. барои ҳамин ҳам паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд, ки чӣ тавре ки дар саҳиҳ Бухорӣ ҷилди 3 дар китоби рӯза ҳадиси 1903 омадааст. паёмбар фармуданд, ки агар касе дар сухан ва амали худ дурӯғ гуфтанро тарк накунад, пас Аллоҳ ба даст кашидани ӯ аз ғизо ва об эҳтиёҷе надорад. яъне дар баробари парҳез аз обу ғизо бояд аз дурӯғгӯиву дашном ва корҳои ношоиста низ парҳез кунем. паёмбари маҳбуби мо саллаллоҳу алайҳи васалам бори дигар дар ин бора зикр кардаанд. дар саҳиҳи тарғиб ҷилди 1 ҳадиси 1068 омадааст, ки паёмбар мефармоянд: шахсе ки парҳез мекунад аз обу ғизо бояд аз суханони ботил ва дашномҳои қабеҳ низ парҳез кунад, ва агар ӯро хашм фаро гирад ва ё касе бо ӯ баҳсу ӯро таҳқир кунад, бояд чунин бигӯяд: ман рӯзадорам, ман рӯзадорам. аз ин рӯ 3 навъи асосии рӯзадориро метавон ҷудо кард. якум, ин
парҳез кардани меъда ва узвҳои ҷинсӣ аз ҳар он чизе ки рӯзаро мешиканад, яъне ғизо, об ва алоқаи ҷинсӣ. дуюм, ин узвҳои дигари бадан монанди забон, чашм, гӯш, дасту по, ҳатто инҳо низ бояд рӯза доранд. яъне агар забон рӯза дорад, ин маънои онро дорад ки он аз тӯҳмат кардан, ғайбат, аз паҳн кардани овоза, аз суханони қабеҳ худдорӣ мекунад. вақте ки чашм рӯза дорад, ин маънои онро дорад ки шахс дигар ба чизҳои ҳаром назар намекунад. ӯ нигоҳи худро ҳифз мекунад, филмҳои фаҳшро тамошо намекунад ва назар намекунад ба муҳтавое ки аз нигоҳи дин ҷоиз нест. агар гӯшҳоямон рӯза доранд, ин маънои онро дорад ки мо гӯш намекунем он чизҳоеро ки ҳаром аст. яъне мо аз гӯш кардани мусиқӣ худдорӣ мекунем. ҳамин тавр дигар узвҳои бадан низ рӯза мегиранд. сеюм, ин рӯзаи қалб ва рӯҳ аст. яъне мо бояд аз ҳар он чизе ки моро аз ибодат ва зикри Аллоҳ парешон карда боз медорад, худдорӣ кунем. ҳамин тавр, ҳамин аст маънои умумии савм.